фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод намудани Иноятзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Иноятзода Баҳром бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод намудани Хайрулло Амонулло мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Хайрулло Амонулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Леваканди вилояти Хатлон озод намудани Самизода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Самизода Санавбар Зайнулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Леваканди вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон озод намудани Баҳодурзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Баҳодурзода Абдуҷаббор Саттор бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳимзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳимзода Султон Нурмаҳмадпур бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ҳиндустон таъин намудани Раҳимзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Раҳимзода Султон Нурмаҳмадпур сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ҳиндустон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин намудани Қурбонзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Қурбонзода Амирхон Файзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин намудани Иноятзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Иноятзода Баҳром иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Леваканди вилояти Хатлон таъин намудани Давлатзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Давлатзода Зарина Дилмурод иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Леваканди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 майи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон таъин намудани Яқубзод
مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم یعقوبزاد سعید اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه عبدالرحمن جامی ولایت ختلان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 6 می سال 2019. مطابق ماده 20 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات محلی حاکمیت دولتی برای از وظیفه معاون رئیس ولایت ختلان با سبب به کار دیگر گذاشتنش آزاد نمودن قربانزاده امیرخان و با منصب معاون یکم رئیس ولایت ختلان تعیین نمودن خیرالله امان‌الله رازیگی داده شد.